дуруд ба шумо шунавандагони азиз, инҷо студияи марказии радиои муҳоҷир аст ва имрӯз 23 майи 2020 сол нашри ҷамъбасти хабарҳои ҳафтаро бо муҳимтарин хабарҳои таҳаввулоти ҳафтаи равон аз студияи марказии радиои муҳоҷир мешунавед. дар русия ва дигар кишварҳои дорои аҳолии мусалмоннишин рӯзи 24 май иди саиди фитр ҷашн гирифта мешавад. дар ин зимн ин ҳафта президенти русия Владимир Путин аз ҷомеаи мусалмонони русия дархост кард ки тавсияҳои табибону сироятшиносонро нодида нагиранд ва эҳтиёткор бошанд. дар идома Владимир Путин мақсади худро возеҳ равшан кард ва иброз дошт ки аз ҳама мусалмононе ки дар русия қарор доранд хоҳиш карда мешавад ки намози иди рамазонро дар хона бихонанд ва ҳамчунон идро дар ҳалқаи наздикони худ ҷашн бигиранд, зеро ҷамъ шудани нафарони зиёд хавфи доман густурда кардани вируси коронаро дар пай дорад. дар ҳамин ҳол дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ шӯрои уламо ва кумитаи дини ҷумҳурӣ намози дастаҷамъӣ бахшида ба иди рамазонро лағв карданд. чораҳои маҳдудсозиро шӯрои уламо бино ба вазъи эпидемиологии кишвар дар асоси фармудаҳои дини мубини ислом рабт медонад. ҳамин тариқ тавсия шудааст ки намози иди рамазонро имсол сокинони ҷумҳурӣ дар хона бихонанд ва идро дар доираи оилаи худ ҷашн бигиранд. президенти ҷумҳурии Туркманистон Гурбонгулӣ Бердимуҳамедов бо фарорасии иди мубораки Рамазон ин ҳафта қонуни авфи маҳбусонро ба имзо расонид. дар пайи қонуни авф озодкунии зиёда аз 1192 нафар маҳбусон аз зиндонҳо ва муассисаҳои боздоштгоҳии муваққатӣ дар Туркманистон дар назар буд. тавре мақомоти расмии Туркманистон ба расонаҳо хабар доданд аз шумораи умумии авфшудаҳои 1192 нафара зиёда аз 200 нафари онҳо шаҳрвандони хориҷӣ мебошанд ки бо ҷурмҳои гуногун дар манотиқи мухталифи Туркманистон равонаи зиндон гардида буданд. ҳамин тариқ дар рӯзҳои аввали татбиқи қонуни авф дар Туркманистон дар баробари дигар маҳбусон 58 нафар шаҳрвандони ҷумҳурии исломии Афғонистон низ озод гардида буданд. волии вилояти ҷузҷони ҷумҳурии исломии Афғонистон Абдулқодир Молия гуфта буд ки аксари афғонистониҳои аз зиндонҳои ҷумҳурии Туркманистон авфшуда бо ҷурмҳои гуногун аз ҷумла хариду фурӯш ва даст задан ба муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир ва убури ғайриқонунии марзи давлатӣ ҷазо гирифта буданд. ва аз Туркманистон ба Узбекистон меравем. президенти ҷумҳурии Узбекистон Шавкат Мирзиёев дар арафаи иди саиди фитр фармон дар бораи авфи маҳбусонро ба имзо расонид. тавре дафтари матбуоти президенти Узбекистон хабар дода буд, дар маҷмӯъ тибқи фармони президент авф нисбати 258 нафар маҳбусон татбиқ мегардад ки аз ин шумора 16 нафар пурра аз маҳбас озод карда мешавад, 101 нафар шартан пеш аз муҳлат озод мегардад, ҷазои 24 маҳбуси дигар сабук ва аз 117 нафари дигар кам карда мешавад. дар миёни авфшудагон тибқи фармони хоси президенти ҷумҳурии Узбекистон 7 нафар мардони аз 60 сола боло, 1 зан, 7 шаҳрвандони хориҷӣ, 164 шаҳрвандоне ки дар фаъолияти ташкилотҳои мамнӯъшудаи хориҷӣ ширкат варзидаанд шомил мебошанд. барномаи иттилоотии ҷамъбасти хабарҳои ҳафтаро мустақиман мешунавед. олимони эронӣ роҳи фаврии табобати вируси коронаро таҳия карданд. донишмандони эронӣ тавонистанд ки давомнокии табобати коронавируси навъи COVID-19-ро давоми 6 рӯз коҳиш диҳанд, хабар дода буд оғози ин ҳафта Иран пресс. ин натиҷа баъди таҳқиқоти 3 моҳа анҷом ёфта ба самар расидааст. қайд карда шуда буд ки пеш аз кашфи роҳҳои ҷадид табобати беморони гирифтори коронавирус дар Эрон 8 ҳафта идома мекард. ҳоло бошад аз рӯи таҳқиқоти нав анҷом дода шуда табобати гирифторони вируси корона дар Эрон 6 рӯзро дар бар мегирад. идовар мешавем ки Эрон дар радабандии ҷаҳонӣ аз ҳисоби гирифторони коронавирус дар миёни ҳама кишварҳои ҷаҳон дар ҷойи даҳум қарор дорад.
ин ҳафта 19 май ширкати ҳавопаймоии миллии Тоҷикияро аз фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Москваи Русия зиёда аз 200 нафар ҳамватанонро ба Душанбе баргардонид. Тавре гуфта шуда буд, он нафарон асосан ба ватан баргардонида шуданд, ки дар боздоштгоҳҳои муваққатӣ барои шаҳрвандони хориҷӣ нигоҳдорӣ мешуданд ва дар нисбати онҳо кайҳо боз қарори додгоҳҳо оид ба ихроҷашон аз ҳудуди марзиву маъмурии Федератсияи Русия бароварда шуда буд, аммо бино баста будани марзҳо онҳо наметавонистанд Русияро тарк кунанд. дар пай бозгардонидани ҳамватанон, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон хабар дода буд, ки ҳар нафаре ки аз хориҷа дохили Тоҷикистон мешавад, новобаста аз сину сол, ҷинс, миллат, шаҳрвандӣ ва ё мақомаш таҳти карантини 14 рӯза қарор мегирад. тадбири мазкур баҳри таъмини амнияти саломатии шаҳрвандон дар асоси тавсияҳои Созмони ҷаҳонии беҳдошт рӯй даст гирифта шудааст. идомаи ҷамъбасти ҳафта 20 майи соли ҷорӣ бошад, дар пайи боздиди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон аз муассисаҳои тиббиву табобатии шаҳри Душанбе ва мулоқот бо табибон гуфта шуда буд, ки ҳаҷияти расонидани кӯмаку дастгирӣ ба вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар ҳаҷми 29 миллион сомонӣ маблағҳои зарурии иловагӣ ҷудо гардида, кори ситод зери назорати шахсии раҳбари давлат қарор дорад. таъкид намуда буданд президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ва илова карданд, ки тавассути бастани марзҳо, маъни парвозҳои байнулмилалӣ ва карантин намудани мусофирони аз берун воридшаванда мо тавонистем муддати пеши роҳи панҷшавӣ бо суръати вируси коронаро нигоҳ дорем. дар идомаи суханронии хеш, раис ҷумҳур ба масъалаи маблағҳои ҷамъшуда дар суратҳисоби махсуси хазинадории марказии вазорати молияи кишвар ҷиҳати тақвияти корҳои безараргардонӣ ва мубориза алайҳи вируси COVID-19 ишора намуда буданд. тавре гуфта шуда буд, дар як муддати кӯтоҳ нафарони зиёди саховатпеша ба ин суратҳисоби махсус то санаи 20 майи соли ҷорӣ 11 миллион сомонӣ интиқол доданд. маблағҳои мазкур дар ихтиёри вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурӣ қарор дода мешаванд ва раванди харҷ ва тарзи мақсаднок истифода барои маблағҳои ҷамъоваришударо оҷонсии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти назорат дорад. дар давоми ин ҳафта ҷумҳурии Тоҷикистон ба сифати ҳамсоягии нек ва дастгирии оилаҳои зарардида дар ҷумҳурии Ӯзбекистон дар пайи рахна шудани обанбори Сардоба ба кишвари ҳамсоя кӯмаки башарӣ фиристод. кӯмаки башардӯстонаи ҷумҳурии Тоҷикистон ба оилаҳои зарардидаи вилояти Сирдарёи ҷумҳурии Ӯзбекистон асосан аз маҳсулоти сохтмонӣ аз ҷумла семент, шифр, рангҳо ва дигар олоту лавозимоти зарурӣ баҳри барқарор намудани манзилҳои осебдида ва сохтмони манзилҳои навро дар бар мегирад. кӯмаки башарӣ дар 51 вагон тавассути қадораи роҳи оҳани Тоҷикистон аз вилояти Суғд ба ҷумҳурии Ӯзбекистон тавҳил дода шуд. хотиррасон мекунем, ки 1 майи соли равон қисман вайрон шудани сарбанди обанбори Сардоба ба маълум омад, ки дар пайи ин садама якчанд нуқтаҳои аҳолинишин дар Ӯзбекистони ҳамсоя зери об монданд, ки муҷиби бесарпаноҳии садҳо нафар гардид. ва аз Тоҷикистону Ӯзбекистон ба Русия назар мекунем. 21 май хабар дода шуда буд, ки мақомоти Русия бо тартиби ҷадвали нав якчанд парвозҳои нави чартериро ба нақша гирифтанд, ки тибқи он бояд аз Тоҷикистон низ шаҳрвандони Русия баргардонида шаванд. хабар дода буд вазорати алоқаи Русия дар саҳифаи телеграмаш. парвозҳо дар доираи баргардонидани шаҳрвандони Русия аз хориҷа, ки дар робита ба пандемия аз коронавирус наметавонистанд ба Русия баргарданд, анҷом дода мешавад. тавре дар хабар оварда шуда буд, рӯзи 25 май дар масири Душанбе Москав, сешанбе 26 май Душанбе Красноярск ва Душанбе Екатеринбург парвозҳои чартерӣ ба нақша гирифта шудааст, ки дар ин парвозҳо, ки аз ҷониби Русия амалӣ мегарданд, танҳо шаҳрвандони Русия аз Тоҷикистон бароварда мешаванд.
барномаи иттилоотии ҷамъбасти хабарҳои ҳафтаро мустақиман мешунавед ва дар доираи хабарҳои Русия мемонем. Дар Русия пешгирии афзоиши ҷинояткорӣ дар байни муҳоҷирони меҳнатӣ ҳангоми пандемия аз коронавирус имконпазир гаштааст. дар ин бора ин ҳафта дар мусоҳибаи худ бо российская газета муовини котиби шӯрои амнияти Федератсияи Русия Александр Гребкин ибрози назар карда буд. муҳоҷирон дар Русия дар 4 моҳи аввали соли равон тақрибан ҳамон ҷиноятҳоеро ки дар ҳамин давраи соли гузашта содир карда буданд даст заданд. Яъне мизони болоравии ҷинояткорӣ дар байни муҳоҷирон дар оғози ин сол то кунун дида намешавад. муовини котиби шӯрои амнияти Федератсияи Русия Александр Гребкин қайд кардааст ки дар 4 моҳи соли 2020 шаҳрвандони хориҷӣ дар Русия тақрибан 12,000 ҷиноят содир карданд ки ин омор нисбат ба соли гузашта бетағйир боқӣ мемонад. ҳоло дар Русия тибқи як дастури президенти Федератсияи Русия Владимир Путин аз 15 март то 15 июн муҳоҷирони меҳнатӣ аз пардохти пули патент ва ба расмият дарурӣ дигар асноди буду боши худ озод ҳастанд. чанд маротиба коршиносон ҳадс зада буданд ки дар давраи пандемия аз коронавирус ва таътили қариб 2 моҳа дар Русия ки ба бекории муҳоҷирон низ оварда расонидааст, содиршавии ҷиноятҳои кӯчагӣ аз қабили роҳзанӣ, ғоратгарӣ ва авбошӣ меафзояд. аммо бо ин ҳама мушкилиҳои ин давр пешгӯии коршиносон амалӣ нашуд ва сатҳи ҷинояткорӣ дар байни муҳоҷирони меҳнатӣ бетағйир боқӣ монд. ҳафтаи нав дар Москав баъзе аз чораҳои маҳдудкунандае ки қаблан бино ба доманпаҳн кардани коронавирус ҷорӣ гардида буданд бардошта мешавад. дар навбати аввал марказҳои бисёрҷонибаи хизматрасонӣ ё ба истилоҳи русӣ МФЦ низ ба кор хоҳанд пардохт. нафароне ки ба марказҳои бисёрҷонибаи хизматрасонӣ ё МФЦ мераванд бояд аз қабл дар рӯйхати электронии худро номнавис кунанд ва ҳатман дар худ ниқоби муҳофизатӣ ва дастпӯшак дошта бошанд. мақомот ҳамчунин аз оғози ҳафтаи нав ба истифодаи нақлиётҳои мобилии иҷоравӣ ки бо номи коршеринг маъруфанд дастур додаанд. нафароне ки аз нақлиёти мобилии иҷоравӣ истифода мекунанд бояд ки ҳатман бо худ иҷозатнома ё худ ба истилоҳи русӣ пропуск барои гаштугузор дар Москавро дошта бошанд. Сергей Собянин, шаҳрдори Москав, дар як паёми тоза ба пойтахтнишинон охири ҳафтаи равон иброз дошт ки зарарҳои пешгӯишавандаи бадтарин барои рушди пандемия дар пойтахти Русия пешбинӣ гардида шуда буд ки амалӣ нагардиданд. шумораи ҳолатҳои сироятшавии одамон низ дар Москав рӯ ба коҳиш овардааст. дар шаби 21 май як ҳавопаймои украинӣ 30 шаҳрванди тоҷикистонро ки бар асари пандемия аз коронавирус дар Украина дармонда буданд ба душанбе баргардонд. тибқи иттилои вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамватаноне аз Украина баргардонида шуда баҳри анҷоми давраи карантинӣ дар истироҳатгоҳи кӯдаконаи Барчиён ҷойгир карда шуданд. мақомоти Тоҷикистон инчунин тасмим гирифтанд ки бо ташкили 2 парвози чартери шаҳрвандони кишваро ки дар шаҳри Дубайи Аморати Муттаҳидаи Араб мунтазири бозгашт ҳастанд ба Тоҷикистон биёваранд. дар ҳамин ҳол 2 парвоз аз Аморати Муттаҳидаи Араб ба нақша гирифта шудааст. сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Аморати Муттаҳидаи Араб хабар медиҳад ки қабл аз парвоз дар фурудгоҳ ҳамаи шаҳрвандон аз муоинаи тиббӣ мегузаранд. дар робита ба ин сафорати Тоҷикистон дар Аморати Муттаҳидаи Араб аз ҳамватанон дархост кардааст ки то 4 соат пеш аз парвоз худро дар фурудгоҳи байналмилалии Дубай ҳозир кунонанд. 29 май соати 15:00 ҳавопаймои ширкати Somon Air парвози махсуси Дубай Душанберо иҷро мекунад. шаҳрвандон бояд дар фурудгоҳ 4 соат пеш аз парвоз қарор дошта бошанд, зеро онҳо аз ташхиси табибон мегузаранд. парвози махсуси дуюмин бошад дар масири Дубай Душанбе 31 май соати 11:00 ба нақша гирифта шудааст. хабар медиҳад сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Аморати Муттаҳидаи Араб.
ва дар охир як хабари нохуш низ ҳаст. 22 май як ҳавопаймои мусофирбари А320 ширкати Покистон Airways дар наздикии фурудгоҳи шаҳри Қарочи, Ҷумҳурии Исломии Покистон дар болои манзилҳои зисти сокинон суқут кард. тавре аз гузоришҳо бармеояд, дар дохили тайёра зиёда аз 107 нафар мусофир, хусусан чанд нафар кӯдакон ва аъзои ҳайати сарнишинони ҳавопаймо қарор доштанд. расонаи Апен Ньюс дар рӯзи аввали ҳодиса бо истинод ба мақомоти маҳаллии Покистон хабар дода буд, ки дар пайи ин фоҷиа ҳамаи мусофирони дохили тайёра ва ҳайати сарнишинони он ба ҳалокат расиданд. ҳавопаймои А320 парвози дохилӣ аз шаҳри Лоҳур ба шаҳри Қарочиро анҷом медод. ҳавопаймои мазкур дар фазои шаҳри Қарочи дар наздикиҳои фурудгоҳ чанд маротиба давр зада қарор будааст, ки дар майдони ҳавоӣ фуруд ояд. вале бо кадом сабабҳо тайёра ба майдони ҳавоӣ нанишаст ва чаро болои манзили зисти сокинон суқут кард, ҳоло маълум нест. мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва хадамоти наҷотбахшии Ҷумҳурии Исломии Покистон дар ҷои ҳодиса фаъолият доранд ва сабабу омилҳои суқути ҳавопаймо тафтиш карда мешавад. сомиёни азиз, шумо ҷамъбасти хабарҳои ҳафтаро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҷир шунидед. саломат бошед.